дуруд ба шумо бинандаҳои бисёр азизи телевизиони Сафина. Инак барномаи навбатии олиҳаро манзуратон мегардонем. Дар барномаи имрӯзаи мо ҳузур доранд як нафар равоншинос, олими соҳа, доктори илмҳои педагогӣ, профессор Юнусова Нафисахон Муродовна. муаллимаи азиз, шуморо ба барномаи олиҳа хушомадед мегӯем. Ташаккури зиёд ки омадед, даъвати моро пазируфтед. ташаккур ба шумо. саломат бошед. муаллимаи азиз, дар оғоз мехостем дониста бошем ки илми психология, яъне илми равоншиносӣ чӣ гуна илм аст ва то кадом андоза, то куҷо дар ҷумҳурии Тоҷикистон роҳандозӣ шудааст? ташаккури зиёд. бисёр саволи ҷолиб аст ва саволе ки дар навбати аввал ба миён меояд вақте ки бо мо равоншиносон, психологҳо дучор мешаванд. умуман ҳамин савол ба миён меояд ки чӣ гуна илм аст, чиро меомӯзад ва бояд гуфт ки психология илм дар бораи одам аст. дар навбати аввал дар бораи олами ботинии инсон аст ки бисёр мураккаб аст, муаммоҳои зиёдеро дорад ва чӣ қадаре ки шумо илмро амиқу васеъ омӯзед, ҳамон қадар мефаҳмед ки муаммоҳояш зиёд аст. аз тарафи дигар бисёр шавқовар аст, чунки саволе ба миён меояд: ман кӣ ҳастам? худи ман кӣ ҳастам? одамоне ки манро иҳота мекунанд, онҳо кистанд, чӣ гунаанд? ва аз давраҳои қадим аллакай олимон, як қатор олимон аҳамияти калон медоданд ба ин масъала ки омӯзиши худи инсон, муайян намудани одам бисёр чизи мушкил аст. ман ҳаёти инсон мураккаб аст, ҳолати инсон мураккаб аст ва то ҳоло бисёр чӣ хеле ки гуфтам муаммоҳои зиёдеро дорад худи инсон. бинед ки чӣ қадар кашфиётҳо ҳаст, кашфиётҳои илмҳои физика, кимиё, илми тиб, лекин то ҳоло ҳам имкониятҳое ки инсон дорад, бо вуҷуди он ки робототехника ҳаст, зеҳни сунъӣ ҳаст, искусственный интеллект, лекин мавқеи инсон, мавқеи одам боз ҳам дигар аст ва муаммоҳои худашро дорад. дар суҳбат ба мо пештар гуфтед ки дар мактаби миёна психолог шуда кор мекардед, фаъолият мекардед бо мактабачаҳо ва имрӯз чӣ гуна ба роҳ монда шудааст илми психология умуман дар мактабҳои таҳсилоти олию, дар мактабҳои таҳсилоти миёнаву олӣ? имрӯз ягон пешравӣ ҳаст? чун мо шумо медонем дар кишварҳои амрикову аврупо мардум зиёд муроҷиат мекунанд ба равоншиносон ба қавли психологҳо. дар кишвари мо низ чӣ гуна ба роҳ монда шудааст? умуман мардум бештар муроҷиат мекунанд ин шабу-рӯз? чӣ гуна аст талаботи ин касб ё ниёз доранд мардум бештар ба ин касб? оиди он ки мардум ниёз дорад ё не, ман фикр мекунам ки ҳамеша одами зод ниёз дорад дар шахсе ки кӯмак расонад дар вазъияте ки бо мушкилот мо дучор мешавем. лекин шумо дуруст гуфтед ва саволи шумо ҳам бесабаб набуд, чунки аксар вақт ё ба мулло муроҷиат мекунанд ё ин ки ба фолбино муроҷиат мекунанд, на ба мутахассисони соҳа. умуман худи соҳаи психологияи амалӣ соҳаи нав аст нисбатан. 40-50 сол аст ки фақат психологияи амалӣ машҳур шудааст дар гӯем давлатҳои собиқ шӯравӣ. барои илм ин бисёр ҷавон аст, гӯем 40-50 сол ҷавонӣ аст, лекин хеле пешравиҳо ҳаст. соли 1997 аввалин маротиба аъзои гурӯҳи корӣ будам бо супориши вазорати маориф. мо 7 нафар ба Будапешт фиристода шудем барои иштирок дар як конфронси байналмилалие ки бахшида шудагӣ буд ба масъалаҳои зӯроварӣ нисбат ба зан. барои мо, шахсан барои ман ин навигарӣ буд. ман намедонистам ки то он вақт ки дар ҷаҳон аллакай ин хел пешравиҳо ҳаст. ва вақте ки мо ба Тоҷикистон баргаштем, ман як ҳуҷраи ёрии психологиро, хадамоти психологиро дар донишгоҳи омӯзгорӣ таъсис додам
ки мана имрӯз аллакай 25 сол аст ки фаъолият дорад ин ҳуҷраи мо ва мо ташкилоти ҷамъиятӣ ҳастем. Ташкилоти ҷамъиятии мо маркази ёрии психологӣ ном дорад ва фаъолияти мо ин ташхис, пешгирӣ ва барқарор намудани ҳолати равонӣ ҳаст. Тарбияи авторитарӣ, тарбияи яъне ба эътибор нагирифтани хусусиятҳои психологии наврас, ба эътибор нагирифтани давраи гузариш ки нозукиҳои худашро дорад ва умуман масъалаи ба миён меояд ки имрӯз мо мегӯем маърифати педагогӣ, психологии оила. ва ҷумҳурии Тоҷикистон ки қонунро дар бораи масъулияти падару модар қабул кард дар таълиму тарбияи фарзанд, ин сари вақтӣ буд, лозим буд, зарур буд, лозим аст ва зарур аст имрӯз ҳам. ва масъалае ки ман қайд карда истодаам, ин омӯзишҳо ва маърифати педагогӣ, психологии волидайн лозим аст. яъне ки ба фарзандон дар оила чӣ намерасад? меҳру муҳаббат, ғамхорӣ, таваҷҷӯҳ ё ин ки аз ҷиҳати иқтисодӣ сабаби шумо ҷои дарманди манро қапидед ҳозир. медонед норасогиҳо, камбудиҳои моддӣ, норасогиҳо. Лекин гап дар ин аст ки имрӯз агар ин хел назар кунед, баъзан шикоят мекунем мо. зиндагӣ вазнин аст, зиндагӣ мураккаб аст, ношукр ҳастем. чӣ хел бад аст? беҳтарин аст. беҳтарин аст. як оромии тинҷии мо, ин беҳтарин аст. самимона гап мезанам, ҳамчун шахсе ки шоҳиди ҷангҳо будем худамон. шумо бинед сару либоси ҷавононро имрӯз бинед, сару либоси аҳолиро бинед, мошинҳоро бинед, сатҳи зиндагиро бинед. ношукр ҳастем. ина бинед, шаҳрро бинед, ин зебогии шаҳри моя бинед. ҳамаи ин хурсандӣ кунед ҳамон ки мо ҳастем. имрӯз мактабачаҳо ба чӣ намерасад? меҳру муҳаббат намерасад. ана ҳамин меҳру муҳаббати модарӣ ки дар илми психология деприватсия меноманд, яъне гуруснагӣ, голод, лишение ба забони русӣ, яъне ҳамин меҳру муҳаббат намерасад. имрӯз тарбияи мо фақат ҷазо додан, ҷазои ҷисмонӣ, таҳқир, суханҳои қабеҳ. аз чӣ сар мезанад ин? охир ҳамон бечора падару модар барои чӣ даст мебардорад? вай намедонад чӣ кор кунад. нотавон аст, намедонад чӣ кор кунад. намедонад, баъд усули қадимаро истифода мебарад. задан, гуфтан, таҷрибаи оилаҳои пешқадамро истифода бурдан. бисёр идеяҳо ҳаст, бисёр чизҳоро кардан мумкин ки ҳамон волидайн донад. масалан, кӯдак дар ҳолати стресс аст, чӣ хел вай муайян кардан мумкин, чӣ хел аломатҳо дорад, ҳолати афсурдаҳолӣ ҳаст, чӣ хел кор бурдан лозим, чӣ хел суҳбат кардан лозим. кӣ медонад? Кӣ волидони имрӯзаро омӯзонд? инам як санъат аст, инам илм ҳаст. ва мо аллакай як қатор барномаҳоро омода сохтем барои волидон, лекин ин ба воситаи гузаронидани ҷаласаҳо барои волидон дар мактабҳо аст, яъне барои роҳбарони синф. аллакай роҳандозӣ шудааст. аллакай роҳандозӣ шудааст. ҳозир дар ду минтақа, дар ноҳияи ваҳдат ва ноҳияи рӯдакӣ аллакай санҷиши ин барномаҳо рафта истодааст. ва мо умедвор ҳастем ки ҳамаи мактабҳои ҷумҳурии Тоҷикистон мо паҳн мекунем ин барномаҳоро барои роҳбарони синф. ин як коркарди тайёри ҳамон гузаронидани маҷлис, ҷаласа барои волидон ҳаст. бисёр шавқоваранд. ин ҳам барои пешгирӣ кардани ҳолатҳои номатлуби гуногун дар навбати аввал ва албатта дар чорчӯбаи барномаи давлатӣ оиди саломатии равонии ҷавонон, наврасон аст. моҳи январи 2019 бо фармони
رئیس شهر دوشنبه رستم امامعلی من از مورد استفاده بردم منت‌داری خود رو استفاده میکنم. این بسیار صمیمی هست. در حقیقت یک کار خیر رو کار بهترین رو کردن به همه مؤسسه‌های تعلیمی وارد نمودن واحد شتاتی پسیخولوگ. این بسیار یک قدم خوب است. امروز با فرمان وزارت معارف و علم جمهوری تاجیکستان در همه مؤسسه‌های تعلیمی تاجیکستان علاقه واحدهای شتاتی پسیخولوگ ها جای دارند. لیکن مسئله دیگر به میان می آید. این مسئله صفت فعالیت این متخصصان. من برای برطرف نمودن کمبودی ها متخصصان میرسند. متخصص هست لیکن متخصصان با یاری لازم، بازآموزی لازم. چون که در مکتب ها دو گویم نوعی روانشناسان کار کرده استادند. این روانشناسانی که در وظیفه روانشناس هستند لیکن معلم سابقه داری متماتیک، فیزیک، دیگر اختصاص ها هست، یعنی روانشناسی کسبی نیست. و گروه دومی جوانانی که امروز آمده استادند سابقه کاری ندارند، تجربه پداگوژی ندارند، لیکن گویم که ختم کننده های فاکولته های پسیخولوژی می باشند. در جمهوری تاجیکستان علاوه دو تا فاکولته پسیخولوژی تأسیس داده شد. اینا پیشروی است، خیلی پیشروی بهترین است. و البته هم جوانان رو آموزاندن لازم، هم نسل کلان سال رو. کمی مشکلات هست. البته این کاری ابتدا دویمو دشوار است. ابتدا قدم های اول دویمو دشوارند. بله معلومه عزیز، شما موضوع کاری دکتری شما کدام موضوع است؟ تا جایی میدانم در موضوع زن است. همین خیلی است. همین خیلی معلومات میدادید معلومه عزیز. عموما انتخاب موضوع من به سبب نبود. موضوع دکتری من از بس که من تأسیس دادن مرکز یاری پسیخولوژی و چخیلی که گفتم اشتراک من در همون یکم کنفرانس بین المللی در بوداپشت، یعنی زوروری نسبت به زن بود، نسبت به کودک بود و البته شوق و هوس من به همین وابسته شد که کمک رساندن به زنان، کمک رساندن به اویله سالم، جامعه سالم. بله. زنان به عنوان بیشتر مراجعت میکنند. زیاد است. باوری و اعتقاد زیاد شده است نسبت روانشناسان از جانب بانوان، از جانب مادران. زیاد شده استوده است، لیکن که هم مراجعت میکنند بیشتر به ما آنهایی که سطح معرفت و دانش و معلومات بلند است. من این سطح زنان مراجعت میکنند بیشتر. اون سطحی که روانشناس پسیخولوژی رو که میفهمد یا تصور دارد گویم. البته چخیلی که من گفتم انمین معرفت لازم است. کارهای معرفتی روشن نمایی گویم لازم است. اویله یک سیستم مرکب است. اویله تاجیک امروز اویله گویم که بسیار زینه هست. اگر در تمام جهان دولت های پیشرفته اویله ها نوکلیاری می نامند، یعنی زن، شوهر، فرزند، اویله های ما باشد مرکبند. این اویله ساختار اویله مرکب است، یعنی در یک حولی چند تا اویله زندگی میکنن. همین خیلی است. در دهات مثلا همین خیلی است. در شهر ما دچار میشیم با همین ساختار اویله. البته بین اعضایان اویله نه همه وقت یکدیگر فهمی هست. در نتیجه نیزوها با وجود می آیند. نیزوها عادتاً و همین باز پرابلم دیگر حل نیزو. چطور از نیزو برآمدن لازم. امروز باز هم من خاطررسان میکنم که همین برنامه هایی که تأسیس داده شوند، من آرزو دارم که یک روز می شود. البته آموزاندن طرز حل نیزو. بعضا نیزو از یک چیزی ناچیز میده چیده سر میزنند. هر کس حکمرانی کردن میخواهد، هر یک اعضای اویله خیلی میشود.
و بعد аланга мегирад низом. ман ҳамин тарзи баромадан аз низом вақте ки ман тренингро барои занҳо мегузарондам, як зани хеле гӯем таҷрибаи хуби оилавӣ дошт. як чизро ба ман гуфт ки ман агар ҳамин усулҳои баромаданро аз низом медонистам, ҳеҷ вақт бо хуштомадам дар низом намешудам. яъне боз ҳам омӯзишҳо лозим ва тайёр кардани мутахассисон. ва имрӯз ман мебинам ки ҷавонон шавқи калон доранд ба касби психолог. талабот зиёд аст. талабот зиёд аст аллакай ҳа. ва мактабачагон ҳам шавқу ҳаваси зиёдро пайдо карда истодаанд ба ин касб. ва мо бисёр хурсанд ҳастем ки имрӯз ҳамин қадамҳои хубро дорад ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин масъала. бале, ташаккури зиёд маълимаи азиз. аз илми психология гуфтем, дар таҷрибаи шумо борӣ шудааст ки нафаре ба назди шумо омада муроҷиат карда бошад дар ҳолати бисёр бади рӯҳию равонӣ ва то ҷое тавонистед аз ин ҳолат ҳамон нафарро баровардед? ягон лаҳзаҳои хотирмон ҳаст? бисёр хел лаҳзаҳо зиёданд. дар навбати аввал мушкилоти зиёдро ҳолатҳое ки духтарҳо муроҷиат мекунанд, занҳои ҷавон муроҷиат мекунанд, зӯровари шаҳвонӣ аст. яке аз мушкилот, проблемаҳои бисёр маҳрамона ҳаст, бисёр ҳам гӯем нозук аст ва розӣ шавед ки на ҳар кас ғайрат мекунад назди психолог омада розӣ дил кунад. масалан ё ки ниёз доранд дар ёрӣ. гап дар ин аст ки фаъолияти мо алоқаи зич дорад бо масъалаҳои ҳуқуқӣ. масъалаҳои ҳуқуқ ба миён меоянд ва дучор мешавем. муроҷиатҳо ҳастанд. мо умуман ба тариқи махфӣ кор мекунем. 100% махфиятро риоя мекунем. психологе ки махфиятро риоя намекунад ва психолог нест. бинобар он яке аз принсипҳои кори мо ин риоя кардани махфият аст. корҳои зиёдеро бо оила бурдан дар кор, аз мактабҳо сар кардан дар кор, аз ҷавонон сар кардан дар кор. масъалаи омодагӣ ба ҳаёти оилавӣ бисёр муҳим аст. фаро гирифтани духтарон бо мактаб, бо таҳсил, инам яке аз масъалаҳои муҳим аст. чунки боз таҷрибаи ҳаётӣ нишон медиҳад ки зане ба маърифат дигар аст, зане ки маълумот дорад, савод дорад дигар аст. ин зоҳиран мо залҳое ки ба як сатҳи муайян расидаем, гӯем зоҳиран менамоем ки занҳое ҳастем ки кори хонаро намедонем, кор намекунем дар хонаҳо ва дигару дигар. ин гӯем пушти парда ҳаёти мо дигар аст албатта. ва мо монанди ҳамаи занҳои оддӣ бо кори хона, бо мушкилотҳои худамон, бо мушкилотҳои оилавӣ, бо мушкилоти одами зинда ҳастем. проблемаи худамонро дорем. лекин фарқияти мо дар он аст ки ҳалли ин мушкилотҳо чӣ хел аст. албатта касби мо кӯмак мерасонад ва мо барои бартараф кардани вазъиятҳо. ман суол кардани будам маълимаи азиз ки ба шумо чӣ гуна муяссар мешуд ҳамзамон ҳам ба илм машғул шудан? бисёр албатта роҳи илм роҳи душвор вале пурифтихор аст. бо вуҷуди мушкилии худ шумо чӣ гуна вақт меёфтед ба тарбияи фарзандон, ба кори хона, ҳамчун бонуи хонадон, ҳамчун модари фарзандон, ва чӣ гуна вақт меёфтед? кӯмакрасон доштед? кӯмакрасони ман аъзоёни оила ҳаст. кӯмакрасони ман дар навбати аввал шавҳари ман аст ки дастгирӣ мекарданд ва дастгирӣ мекунанд ҳам. лекин боз ҳам ҷои дарманди ҳар як зан ҳаст. орзу, умед ҳаст ва на ҳама вақт орзуи умедҳои мо сари вақт амалӣ мегарданд. ба ман бисёр вақт савол метиҳанд, донишҷӯён, магистрантҳоям, шогирдонам савол метиҳанд ки муаллима, духтарҳо ки аввал шавҳар кунӣ баъд илмба равӣ ё ин ки аввал илмба равӣ ё баъд шавҳар кунӣ.
посух чӣ гуна аст? посух ҳамин аст ки ҳар кас роҳи худашро дорад, ҳар кас имкониятҳои худашро дорад. Касе аввал оиладор мешавад монанди ман, баъд роҳи илмро мегирад. касе бошад баръакс, аввал роҳи илмро мегирад, баъд оиладор мешавад. ин имкониятҳо аст, имкониятҳои оила ҳаст, имкониятҳои шахсӣ ҳаст ва ҳатто гуфтан мумкин аст ки инам як баъзан вазъиятҳо, худи вазъиятҳо як сабаб мешавад ки пеш меравад. ва агар ҳаёти ман ҳозир баргардам ба қафо, ҳаёти ман ҳаме хел шуд ки ҳама корро дер кардам, фақат як корро барвақт кардам, барвақт шавҳар кардам. ман ҳаёти ман бисёр аҷоиб ва роҳҳои пастӣ баландии худашро дорад. барои бинандаам бисёр ҷолиб аст бидонад зиндагии шуморо ва биомӯзад. албатта солҳое ки ман мактабро хатм кардам, талабот дар ҷомеа ва давлат ҳам дар мутахассисони соҳаи хоҷагии қишлоқ буд ва ҳамин донишгоҳи аграрӣ нав сохта шудагӣ буд. чунон зебо буд, чунон яке аз биноҳои зеботарини шаҳр буд ва касби умуман касбҳои соҳаи аграрӣ дар маркази диққат буд. конкурс калон буд, озмун калон буд, ҳама ҷо бо шиорҳо буд: химизатсия хоҷагии қишлоқ, механизатсия хоҷагии қишлоқ. хай гӯем ки чӣ хеле ки имрӯзҳо айтию дигар касбҳо аст. ва ман духтари шаҳр, духтаре ки як ҳамин чӯбро замин ба сахт кардагӣ набудам, донишгоҳи аграрӣ дохил шудам. бо хоҳиши худатон ё бо хоҳиши худам, бо хоҳиши худам. ман намедонам, ҳамин духтарҳо дугонаҳом рафтан, манам рафтам. лекин дугонаҳом ба ақлӣ карда иқтисодиёт ба рафтану дигар ба ман агроном. агроном. худо раҳмати падарам корманди партиявӣ буданд ва падарам савол доданд: духтарам куҷо дохил шудӣ? ман гуфтам ки донишгоҳи хоҷагии қишлоқ. гуфтанд кадом факултет? гуфтам агроном. баъд рости гап мегуфтанд ки ту духтар, он вақтҳо охир агроном мошин набуд, асб савор буд. асб савор саҳро ба саҳро ту мегарди, ту фикр мекунӣ ту духтар ҳастӣ, ту азодаи ин кор. ман гуфтам харобакаки нозукак будам, ту метавонӣ азодаи ин кор баромада ё не? чӣ хел ки дилам хунук шуда аз ҳамин касб, бо вуҷуди он ки нағз мехондам. баъд тақдир ҳамин хел шуд ки оиладор шудам, фарзанддор шудам ва рӯзона хондам. интихоби ман гӯем ки бо мақсад буд, бо шавқ буд, завқ буд. ман мехостам психолог шавам. на факултети психология ба дохил шудам. факултет не, он вақтҳо факултети педагогика ва психология то мактаби буд. ман дохил шудам, бо муваффақият анҷом додам. вақте ки донишгоҳро хатм кардам, аллакай 2 фарзанд доштам, рӯзона мехондам. шавҳарам розӣ шуданд ки ман рӯзона хонам. бо муҳаббат оила барпо кардед? ҳа, ҳамин хел шуд. ва имрӯз соҳиби 3 фарзанд ҳастам. онҳо ҳам муваффақанд, устуворанд дар ҳаёташон. ман хотирҷамъ ҳастам, фарзандони ман устуворанд дар ин олам. ва оиди ҳамин устуворӣ гуфтанӣ ҳастам ки вақте ки ба мо савол метиҳанд оиди тарбияи фарзанд, ман ба шунавандаҳо ва шахсоне ки муроҷиат мекунанд як чизро мефаҳмонам, ҳамчун мутахассис, ҳамчун модар, ҳамчун шахси таҷрибанок, ки вазифаи падару модар аз чӣ иборат аст. одатан падару модар таъна мезананд фарзандро: ман туро мепӯшонам, ман туро мехӯронам, ман ту ба ина шароит таъмин кардам, ин. вазифаи падару модар аз ин иборат нест. вазифаи падару модар аз он иборат аст ки фарзандеро мо бояд ба воя расонем ки дар ҳаёт ман набошам ва устувор бошад. яъне чӣ гуна? кадом роҳҳо? устувор бошад. кадом роҳҳо? роҳҳои маълумот дошта бошад, касб дошта бошад, шахси поквиҷдон бошад,
بهترین صفت‌های انسانی داشته باشد. شخصی که اگر من نباشم اول است آخر است. اول است و آخر است و هیچ کس گفته نمیتواند که در کدام مرحله حیات این حادثه رخ می‌دهد. لیکن وقتی که پدر و مادر میداند که فرزندش استوار است، بی من هم روزش رو میگذراند، خاطر جمع میرویم از این آمد. من فرزندانم رو کلام کردم، به پایه رساندم، کسب دارند، کار دارند، استوارند در این حیات. خاطر جمع من همه وظیفه هایم رو ادا کردم. سلامت باشید. معلم عزیز، از عائله خود با مهر و محبت البته سخن گفتید. کدام پرینسیپ ها خاص عائله شما است؟ پرینسیپ های ما این یکدیگر رو دستگیری نمودن است. احترام یکدیگر است در نوبت اول. همچون مادر وقتی که دختران خود را به حیات مستقلانه گسل کردید، 2 دختری نازنین دارید گفتید، همچون مادر چی نصیحت کردید، چی پیشنهاد کردید، چی راهنمایی کردید برای گسل کردن به حیات مستقلانه؟ میدونید حیات مرکب است. فکر نکنید که ما پسیخولوگ باشیم و حیات ما ایدئالی است. در حیات خداوند هر کس به همه قدر مقدار مشکلات های میتید که وی برداشته میتواند. اگر مشاهده کرده باشید دکترهایی که گویم قلب رو معالجه میکنن بیماری های قلب دارن. پسیخولوگ هم همین خیلی است. سنجش های حیاتی که ما به میتید خداوند باز وزنین تر است نسبت به سنجش هایی که دیگر رو میتید. لیکن این نمایان نیست، چون که کسب ما کمک میرساند. در حقیقت هستین تو باور میشوید، استوار میشوید. پرینسیپ حیاتی من صبر است. همین پرینسیپ حیاتی من صبر هست. باز هم امروز بگویم که سبب ورانشوی اویلا انمی تلفن های موبیلی هست. بله گوناگون است. بیشتر در همین تلفن های موبیلی میدانند. یکی از عامل های پاشکاری و همین گناه هم هست متاسفانه. شما راضی هستید؟ تحلیل من ببینم که شما به هیجان اومدید هستید. بله چون که در هر عائله، در بسیار عائله هایی که کلیم به خانه میارند، یکی از سبب اساسی نیست، یکی از سبب های استفاده تلفن موبیلی می باشد. به مورد استفاده برده. صبر نیست. همون زمان در زیر هیجان، همین حالت معین روحی در رفت زنگ میزنن، همه با پای میخیزونن. همه خیلی است. وقتی که راه دور بود، تلفن ها نبودن، تا در زیر قهر و غضب میبراید تا میرسد که بعد آرام میشود. بله امروز باشد تلفن های موبیلی در حقیقت با سرعت تیز خبر میرود. حسیات ها حالا گفته نشدن. در حالت هیجان، اضطراب، آدم بعد هر چیزایی میگوید، بعد پشیمان میشود. بعد طلاق ها به واسطه تلفن میشود. من باز مسئله های اولویه که ما با شما گفتیم. برای همین من صبر رو میشمارم در جای اول در حیات اولویه. اویدی کمک رساندن به عائله ها، پسیخولوگ ها کمک میرسانند. پسیخولوگ ها و باز هست یک کسب دیگر گویم که مدیاتر مینامند. امروز و در تاجیکستان حالا نیستین. مدیاتر این شخص میانه رو است، مبین است. یعنی تا سود نرسیدن همون مناقشه عائلوی، شخصان تجربه ناک و دانای و گویم خردمند باشند که همین وضعیت عائلوی رو هموار کنند. سود بازی بعد میبینید که باز مشکلات باز زیاد میشود تا چند ارج میگیرد. معلم عزیز، در انتهای برنامه به آلیه ها، به بانوان، به مادران تاجیک چه گفتنی دارید از این منبر همچون بانوی موفق؟ باز هم برمیگردیم به همون شعوری که شما سوال دادید.
сабр бозам сабру тоқат. саломат бошед. Ташаккури зиёд ки даъвати моро пазируфтед, ба барномаи мо омадед, вақт ёфтед. ба шумо ҳам пеш аз ҳама саломатӣ, муваффақият ва тамоми хушиҳои зиндагиро таманно дорем. муаллимаи азиз, хуш омадед ба барномаи саломат бошед. ман миннатдорам ки шумо имрӯз маро даъват кардед ба ин барнома ва агар каме ҳам бошад, агар он гуфтаҳое ки имрӯз буд ба бонуҳои мо кӯмак расонад, ман бисёр хурсанд мешавам. саломат бошед. ташаккури зиёд муаллимаи азиз, хуш омадед. барори кор шуд. бинандаҳои азиз, инҷо расидем ба фарҷоми барномаи олиҳа. ёдовар мешавем ки меҳмони имрӯзаи барномаи мо буданд як нафар равоншинос, олими соҳа, доктори илмҳои педагогика, профессор Юнусова Нафисахон Муродовна. хайр, бинандаҳои азизи дилу дида, то барномаҳои баъдӣ тан сиҳату хона обод бошед.